ассалому алайкум тамошобинони азиз, субҳи шумо ба хайр бошад. ҳозир оғоз мекунем видеомона боз ҳам аз корвон, аз дукони матофурӯшӣ дар инҷа боз ҳам ламиражу распродажа шидагай. ҳозир рости заказ доштум омадам, бо имрӯз распродажа кардаги ҳастанд ламиражое ки сангои майда дора. ӯ видеое ки буд сангои калон, дизайнерски сангои калон буданд ва ё нархошон 120 сомон буд. ана ҳозир бошад, ана ин глое ки мебинед адуванчик, ино сангошон дизайнерски санги майда дусанги задагай. нархошон чанд сум? 130 сомон. ино чанд будан? 180-70. ана ин паплинои ки 170 будан. ҳозир ламираж паплин гуфтам муддат кардам. ламиражои анами 170 сомона, 130 сомон нархаш. марҳамат, распродажа шидагиай. Санг задагай кабуд қатизад. ин ҳам блюз дора. Бори қиматай ҳозир мо ина распродажа кардагим. барои чи шумо распродажа мекунед? ҳамира камакак фаҳмонед, барои ки он дафъа вақте ки ман видео партифтум 120 сомона ламиражора гуфтан чӣ ба ин қадар қимат мефурӯхтиян, ҳозир ин қадар арзон додастиян, ино набошад ин қадар пули калон мемондиян. баъд бисёриёда ман фаҳмондам ки ино аллакай фоидашонай. ино ба мисол он нархе ки бояд фурӯшан, он нарх намефурӯшану минус мефурӯшан. мо уже фоидамона дидагем, инора распродажа кардем ба хотири клиенто. яктаи дутаи мондагия. Ба расветкашон тамом шидагия. вақте ки уже бора расветкаш намемона, маҷбурем арзон кунем. Расветкаш нестай. бора тоза бояд кунан, тез фурӯшан. ҳозир дуташ мондагия. ба ҳамон хотир распродажаш кардем. 130 сомон. марҳамат, дар кор бошад, доставка дорем, чи Тоҷикистон, чи Россия. метавонед нависед. ҳозир дигарошам ҳамин распродажаҳоро нишон метиҳем, кадомеш дар корай нависед. най ранги дигариш, иб рангаш бо хушрӯ. ишам амиқа 130 сомон, нархи 3 метраш. на марҳамат, санги кабудзадагиай, гули адуванчик. бисёр хушрӯ. бо кадомаш ҳаст нишон тиҳед. анаи дигари рангаш дӯстони азиз, вая гурдачара, гурдача ном дора. бинед, санг дизайнер дора. инам амхе видеои 130 сомон, инора мо дар видеои пешакина 180 сомон гуфтадем. он вақт ранги бирӯзовӣ дошта, сери хадавой дошт. ҳозир ҳамин ду ранги хадавоиш нестай. ба ҳамон хотир ино арзон шидагай ӯзия. анаи гилам фасон ду намуд санг задагай бинед, ҳам бирӯзовӣ, ҳам кабуд. инам амхела 130 сомон, ин 190 сомон буд охираш. баъд ҳозир амхе арзон кардагия. мегира, лотереяш мебира. лотереяш бурд мекунед дӯстони азиз. беҳад хушрӯ. ана и бо ягон ранги дигам дора? тамом шудаги. як ранг мондагиай. ҳозир бо ҳаст як намуди дига. ишам нишон метиҳем. ана инам ин ламираж гули шолк буд. шолкҳои 250 сомон худум мефурӯхтум ҳамино. ламиражай сангаша бинем чӣ хел хушрӯ задагия. аҷоиб буд. материалшам зурай. сангшам иш 140 сомон охираш. 140 сомон. ин сангш бисёри бад задагиай. на марҳамат. ҳозир ман бо як ранги и дигар рангчам ҳастай. мана ин дигар рангаш, ино сангаш бисёр задаги. ба ҳамон хотир ва ё ҳам хай нархошон як будан, просто санги бо камтар бисёртар. иш 140 сомон. 140 сомон. кабуту нанамин коричневи 140, а дигарош бошад 130 сомон. марҳамат, барои савдо агар хоҳед, барои мисол хутун хоҳед, нависед. ламиражо арзон шидагиай. ана бо дигар хелошона. як чиз дигара фаҳмондан мехоҳам ки на ҳама ламираж арзон шидагиай. мисол ана ин намудое ки ҳозир ҳаст дар манекен, ино нархошон ҳамин нархи пешина 160-170 сомонай. диде? айне ки ҳозир нишон дода истодаем, ино аз сабаби кам мондагиай нархи 130. инам 130 сомон. и боиқа хушрӯ. аҷоиб. на марҳамат. ин ягон грамм дигаргуния хело фикр мекунанд ки сангаш камай ё ки сангаш простояй.
ё ки фикр мекунанд ки ягон чӣ дора не ҳамаш як просто як дона дона мондагӣ чиза мо распродажа мекунем. набинед сангошон чихе пурая ҳаму чизай ҳаму сангай ҳаму материалай фарқи ягон грамм надорад. оз дигаришам нишон метиҳанд вайш бо барои занҳо аҷоиб хушрӯ анами бирӯзови мада маъқул шид. И 130 сомон сангаш калонай дизайнер вале нархаш 130 сомонай. диде дизайнерский санги калон и қимат буд бо диде сангуша хулас нависед мо доставка мекунем. дигаршам нишон че ана ин намуд ҳастай дар видеое ки пештарак буд иноро мо нишон дода будем. ранги зардаш иҷада бошад ранги кабучай сангои калон 120 сомон. марҳамат агар хоҳед аз ана ино ҳаст ламиражои фасон озибо дигар хелошам аст оношам нишон метиҳем. ина марҳамат и гули дигар хелеш ям аҷоиб фасон хушрӯ иш 100 чанд сомон. ира сангаш бисёр рафтага ира бинем баргаш калонай сангаш бисёр меравад расходи сангаш калонай санги калонай ҳам сангшам калон бошад зато хушрӯ пура задагия пура нигин задагия. марҳамат дигар рангшам аз тозӣ ира нишон метиҳем. гули палма и кабути серанги фасонай ана сиёҳ шастай розви зарқати инам сангша бинем чӣ қадар хушрӯ задагия гулш хушрӯ сангаш хушрӯ 130 сомон нархи охирша ино распродажа шидагиян 180 сомон мефурӯхтем. на марҳамат дӯстони азиз агар дар кор бошад анами намуд ламиражои фасон арзон шидагиай. боз баъд аз ин паплин видео мекунам барои ҳаваи қа паплин гуфтестам. набинед чӣ хушрӯанд анами гуло аҷоиб дар кор бошад. рақамои ватсап ма дар рӯи экран мемонам. шумо нависед ё ин ки голос равон кунед албатта ки ҷавоб метиҳам. илтимос занг назанед барое ки дар занг ҷавоб дода наметавонам. бахшиш фақат нависед вақте ки мисол ягон чӣ пурсидан мехоҳед ё ин ки дархост кардан мехоҳед нависед. дӯстони азиз чихе бинед дар манекен чихе хушрӯ метова и 130 сомонаҳо аҷоиб хушрӯ. чӣ нархе ки гуфтем нархи 3 метрша дар назар доштем. дар ёд дошта бошед бисёр менависанд ки ҳангоми шумо видео мекунед материалҳоро нархошона гап мезанед чанд қадарша дар назар доред. нархи 3 метрш нархи ами як либосворӣ худаш ами 3 метрайда нами барг аҷоиб сангаш бисёри хушрӯ задагия дидед.